салом алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хоб бародаро, хонаи навбатии мо хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад, шаҳраки Сомониён. ина хонаи фурӯшӣ дӯстон, инаи раҳе ки ба ориентири хона бигем ай ҳайкали Рӯдакӣ 1 километр сини поён меоен. ҳами раҳи қирған, сини раҳи қирған мешава хона. хоб дӯстон, хона ина ози полни гап мезанем нашод хона чӣ дорад чӣ надорад. нашод реклама гуфтем ки дар номерои админ занг мезанем, кӯмак мерасонем барои реклама. бисмиллаҳи раҳмони раҳим медарем ба даруни хона. хоб гир ба гир дӯстон заборай об ҳаст. обши хона бародаро 37 сотиқай, септикай, канализатсия надорад, септикай, хона дошунай, подвал нест, светш ҳаст, светои шаҳрияй, обш ҳам ҳастай, бо навсак случай бо бучкаи яктона дорад дар пишти хона. ози полни ҳавлия нишон метиҳем, баъд медароем ба даруни хона, гап мезанем чӣ дорад хона чӣ надорад. хоб дӯстон, нигоҳ кунед бари пишти хона, мақсад иҷа ҷо ҳаст, забори кушодай. ина иҷа ҷои гардироб бигем ягон чӣ мондан, калонай, мақсад кушоди хеле чай. дарахт ҳам ҳаст хонада. дистансияи бари девор ба дом ба забор хеле кушода. ина диҷо ҷои агародкадаги мақсад 37 сотиқ гуфтем, септикай, байни якум дим монолитай хона, канализатсия ҳастай, айра упарай не гузаронда мешава. агар чӣ шава гузаронда метавонем ки гузаронем. хоб нигоҳ кунед, дистансия гуфтем ки со бари хонадай хираҳай ина ҷуворча, мақсад часпидагӣ нестай. хоб дӯстон, медароем ба даруни хона. гуфтем ки хона бародаро дошунай, ремонтш ҳамаш кадагай, чунон ки иҷа зиндагӣ мекунанд. хоб дӯстон, нашод хоно ҳама квадратош ҳозир гап мезанем. бисёр чизош ки иҷа места, чизи чораш. инаи холе ки мебинен, хол 28 квадратай хол. болош нақили фигура рамказадагӣ. хоб дӯстон, якум хона да як дар хона, ина як хол, кухня, ванна, туалет мешава. озин тарафи дасти рост зал мешава, зали калон. Биста ҳашт квадратаи зал. фигура бӯйзадагӣ, деталюстра, пардо, ҳамаи чизо места. 28 квадратай гуфтем. хоб дӯстон, хонао топли пол надорад, хонаро ба свет гарм мекунанд. полшон хеле лесенса ба демошона. ин ростакиш ҷои душовой меша, ванна, туалет. мекунем. полни кафел гирифтагӣ, стиральная машина, ванна, туалет, ё ҳамаш места. термикс.
айнаи пара ҷои кухня мешавад. Уз кухня медароем. хуб дӯстон, инаиҷа ҷои кухня мешавад. 1360 квадрат. Кухни гарнитур яма чизош местам. хола гуфтем 28 квадрат. Мақсад ин эҷо қати ҳамаш хол мешавад. Ҳамаира ҳисоб кардем 28 квадрат. хоб дӯстон мебарем ба дюймошона. дар дуи мошина 3 дар хона, як холи калон ранги, як мошина. На ду люстра, болош рамка, фигура садаги. Кондиционер. холи ки мебинем бародаро, боингиш 28 буд, бологиш 27 квадратиш. хоб дӯстон, гуфтем як холай 3 дар хона. Яким ки хонаш медарем мебинем. спальня местан гуфтем ака. спальня ҳамаш места. хоб квадрати хона 1360. Детаи хона ки оз нишон медиҳем, ҳардуш 1360. Не якму дуюм. ҳардуш 1360 квадратош. инҷа хонаи детская. хоб семги хона дӯстон. семги хона. стенкарам места бошака. стенка ҳамаш места. стенкарам места. хати дивон. бош нахили. хоб квадратиш ишам 1360. ҳар се було 1360 квадрат чун як размерам. хоб дӯстон, ҳамаи хонаро дидем. обши 4 дар хона. ҳозир мефармоем нархи хонаро гап мезанем. номрои соҳиби хонаро мемонем, занг мезанем. нашуд арзон ёки харидани хона. хона гуфтем ба кирпичи лоӣ сохта шудааст. байни 1-2 монолит. обши 3,7 сотиқ. септик. нархи хона бародаро 720 000 сомон. номрои телефон 906 88 98 88. хоб дӯстон, зан занед дар ҳамин номеро бо савдо мешавад. мақсад арзон мешава. кадоме нашуд рекламае дар номрои админ зан занен.
меем хонаро реклама мекунем бародаро. Академия хонаи дур ҳаста, мақсад метавонем ки ба номерои админи WhatsApp дар сурат роӣ кунем, мо реклама мекунем бародаро.